Хуб ҳастен. Худованд ҳар ки ҷое бошен, хуб бошен, ҳар чи ки дар ғарибӣ ҳастен, чи дар ватан ҳастен, чи дар кадом давлати рӯи дунё ҳастен, Худованд ҳама вақт нигаҳбони ҳамаи шумо боша, бародарои азиз. Аввали аввал, бародарои азиз, шояд эфира баъди прямой эфири мо, шояд баъди эфир тамошо мекунед ё пеша эфир тамошо мекунед, хоҳиш мекунам, просто барои дастгирӣ, барои пешравии мо чикор кунед? Якта лайк монед, поделиться мекунем, тамом. Имрӯз барнома оиди саволу ҷавоби вазъияте ки дар Москва чӣ гапу ва чӣ хабар аст. Касе ки дар куҷо ки чӣ хабар, чи рейд, чӣ хела, чи кис медона, ҳамун масъалао дар мақсад суҳбат мекунем. Бародаро, шумо бинависед, ки дар куҷо чӣ гап хела, чӣ хел шудааст, дар кадом территорияи Москва чӣ хел чӣ вазъияте. Иншоалло, суҳбат мекунем. Ай ҳамун дида, ба суханҳои шумо дида, уже мефаҳмем, ки дар Москва чӣ гапу чӣ хабаро аст. Алҳамдулиллоҳ. Алейкум басалом, алейкум. Фақат, бародари азиз, ами лайка бизанем, поделиться кунем видеоро, ами одам чанд қад бисёр шавам, ха хубтар меша барои пешравии мо. Аллоҳ аз ҳаматон розӣ боша, бародари азиз. Ҳар ки ҷое бошен, хуб бошен. Фақат боз ҳам мегӯм ва боз ҳам мегӯм, ҳама вақт пешравӣ кунен. Вазъият ки дар ки ҷое, кадом территорияи Россия ҳастем, дар кадом территория ҳастем, вазъияту дар территориятон чӣ хелай, мақсад бигӯн. Ака, медонем, ки мо дар ӯ территория нестем, ба ҳамин хотир, ака, чизе ки мо ҳам мебинем, чӣ хеле ки шумо тамошо мекунед видеои моро, мо ҳам ҳозир ҳам вазъиятро ҳам хеле мебинем, ҳамин бародаро мешинавем, ки ҳам дар фалон ҷой фалон вазъията, дар фалон ҷой фалон вазъията. Ба ҳамин хотир, бародари азиз, ки дар кадом территорияи Россия ҳастай, вазъиятҳои ҳамун шаҳрҳо чӣ хелай, касе ки медонед, марҳамат, бародари азиз, дар инҷа бинависед, иншоалло, ки ҳам суҳбат мешавем. Рости, ин тараф як телефон овардагим, намешавад, ки мисоли гап мо чӣ кунем, мана эфира каса кунем, ки барои ду телефон дора кора, ки ссылка ра бимонем, закреплён мекунем, касе ки мехоҳад, мақсад бидроя, суҳбат кунем. Имрӯз, бародар, нафаҳмидам, бародар азиз, 31, 40 нафарем, биҷиқен лайка, шер бачаҳо, ҳамин лайка биҷиқен, видео паҳн шава, беҳтарини беҳтарин мешава. Иншоалло, ки дар хонаи Аллоҳ ҳастем, дар ҳаққи ҳаматон дуогӯ ҳастем. Центри Москва, ака, центри Москва гап нест. Шербача, салом алейкум, ба салом алейки ҳамат, ба салом, бародари азиз. Ҳамин шербачаи Аллоҳ, биҷиқам лайка, дилака биҷиқам, лайка биҷиқам, чанд лайк бисёр шава, ҳамон қад видеои мо топ да мерава. Ҷонтон агардем, шери Аллоҳ, биҷиқен лайка. Як сухани ҳамин аввал да мехоҳам, ки барои подписчикон, барои бародаре ки ҳурмат мекунед, дастгирӣ мекунед, як сухан мехоҳам бигӯм. Дар хонаи Аллоҳ ҳастем, ҳама вақт дуогӯем, ки ҳар як намозе ки дуо мекунем, ки Худованд тамоми мардуми муҳоҷира, тамоми мардуме ки мара именно особенно канали мара тамошо мекунад, Худованд ҳамаша ба ҳамин хонаи Худо насиб бигардонад. Тарафи Клинда ҷои мода даромадан феме 40 нафара бурданд. Ина, бародари азиз, касе ки тарафи Клинда, ина, бародари азиз, дар уҷа уже рейд сар шидагӣ будай. Салом, ма дар Москва худаш ҳозирашта тенҷе, шукронаи Аллоҳ, гап нест. Худованд дар районе ки ҳасти, тенҷ боша. Рости гап, мо гирехтем, фаҳмо, бародарҷон, омин. Худованд ҳеҷ, Худованд чашми бадшона кур кунад. Пагоҳ патент кунен, мерем. Чӣ хеле вазъият, бародари? Касе насиҳати вазъияти патент медонад, марҳамат, бародари азиз, гап занед. Касе вазъияти патент медонад, марҳамат. Дар дидорон ҳамавақт дар ҳақтон дуогӯ ҳастем, бародари азиз. Худованд ҳар ки ҷое бошед, хуб бошем. Бародаро, боз ҳам мегӯм, дар ғарибӣ ҳастен, ҳама вақтона эҳтиёт кунед. Ҳар ки ҷое ки мардуми муҳоҷир ҳастен, чӣ бародар ҳастӣ, ака ҳастӣ, додар ҳастӣ, апа ҳастӣ, хоҳар ҳастӣ, модар ҳастӣ, ҳама вақтон дар муҳоҷирӣ эҳтиёт кунем, бародарои азиз, ки худон вазъията медонед, ки вазъият чӣ хеле. Алейкум басалом, алейкум басалом, бародарои азиз. Ҳами 40, 50, 60 нафаре не, ки ҳами се, чор, панҷ, 10 нафар нависи, се, чор, панҷ нафар лайк ҷиқидеста. А бачам лайк ягон сумта нагирифтест, биҷиқш лайка, тамом. Бародари азиз, ягон ҷой чӣ надорад, лайка биҷиқ, тамом, биҷиқиш, всё, ягон ҷой чӣ надорад. Биҷиқиш, 30, 40-та лайк шава, бо 30, 40 дафъа ами чанд қа лайк худаш. Рейд ҳаст, бале, браҷон, рейд, конечно, рейд дар любой ҷои территорияи Москва ҳаст, баъд Москва ҳаст. Ӯ касе ки мегӯяд, дар Москва нест, дар дуруҳи Россия рейд нест, ман фикр мекунам, хато мекунам. Не, ҳаст, нестай, не, дар баъзе районош нест, не ки қариб 70% территорияи Россияда уже рейд рафтестай, ҳаррӯза рейд рафтеста. Вазъият безебай. Ну, ҳаст районое, ки тишинай, ҳаст районое, ки мақсад рейд дорад. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, эҳтиёт кунем. Бисёри мо ҳамин яхелаш яхел хона меброя, то ҳам корхонаша мерам, мия мега ҳама тишина. Владимирский области я посредники тоҷик килатмон кад сума наметия, паспортора гирифта, намедонам город Вязинкида. Просто бачаё, просто человек дар город Вязинки номаш Амир нестай, мабодо номаш Амир нестай дар город Вязинки. Дар сехи ҳамун сехи гӯшти гӯшта кор мекунад. Агар ҳамо шумо бошед, дар WhatsApp ма бинависед. Аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад. Бародари азиз, дар город Вязникра медонам. 88 мега ҳама тенҷ, не ки тенҷ нест, бародар. Бобоҷон 88 ҳарчи мега, бовариш накунед нохи. Мега ред ҳаст. Кадом блогере ки мега несте, руша сиёҳ мекуна. Просто аки ба як хотир мегам паника нашава, не ки яла бор ки естан, расти гуфтан дар кор, оно ки эҳтиёт кунанд. Чӣ дар кор паника не, барои тоҷики мо худаш паникиям бисёрш. Ҳами гуфтан дар кор ки ҳам ред ҳаст, эҳтиёт кунед. На гуфтан дар кор ки меоянд, меқапанд, мезананд, мекушанд тон. Номуш Муҳаммад. Номаш Муҳаммад. Бародарҷон, дар WhatsApp ма бинавис, дар WhatsApp ма бинавис. Номерош, қати суратош дар ҷо чӣ хеле ҳамаша парто, тамом ҳалш мекунем. Проблема нест, бираҷон. Ягон майда проблема нест, ҳалш мекунем. Ҳал шаванда иншааллоҳ. Ҳамин сами главное гунаҳкор набошед, ҳал шаванда бародар. Аз барои Аллоҳ гап мезана, боварш мекунӣ. Аз барои Аллоҳ бисёр блогери мо аз барои Аллоҳ русиёгарӣ мекунанд. Аз барои Аллоҳ мегӯям мардум бовар кунанд, бисёраш русиёгарӣ мекунанд. Ҳам чӣ хел ред нест. Ҳар рӯз видео меброя, ҳар рӯз видео меброя. Ина шумо представь кунед ки ҳар рӯз видео меброя, хабида бурдаисан. Ҳар рӯз дар группҳо видео парда, дар фалон ҷо ред ягон фирма надромада хабида. Чӣ хел ред нест, ҳаст. Ман ҷоишам медонам ки паспорт дорад, ки депорт кардагиам. Як бор шумо худтон бесен фирма паспорт дорад, паспорт дорад, депорт кардан бирафт. Оё точно мегӯянд дар Россия. Оз ҳамун паспорти паспорт дорадам, патент дору ба қадра камтар. Ба ҳамин хотир бисёраш хайб мехоҳад, бисёраш мехоҳад внимание мехоҳад, бисёраш мехоҳад мардум бишносанд. Русиёгарӣ мекунанд, дурӯғ мегӯянд, ҳақиқата намегӯянд. Ҳаст ред, чӣ хел нест. Дар Россия хеле ҷанг рафтест, якум дуюм Россия дар иқа вазъияти нотинҷия, чӣ хел нест, чӣ хел нест ред. Гапа гуфт рӯзи дигар гапа гуфт рӯзи дигар лангариш дон хча пурсидаистанд бобоҷона хаст. Эй, ма бовар ки ба кор надорам, на ба лангариш кор дорам, на ба бобоҷонаш кор дорам. Ягон ча, ну, грубо говоря, намешиносамшон, короче. Как дигар бародаро ягон ҷо салом алейк, салом алейк, хеле намешиносамшон. Намехоҳам шинохтанам далшиям. Салом алейкат ба салом, алейкат ба салом. Мақсад чизе ки байни мо буд, мо точка нуқта мондагем, паноҳшон ба худо гуфтагем. Ман намехоҳам дар ин тема, темаи мо боша, бародари лучи нанавис. Мақсад ки заблокировать мекунем. Кадоме ки ҳам темаи мо дар гап мезана, дар кор нест. Алейкум салом. Шинохти не, браҷон, нашинохтам. Мақсад темаи сайти ма ҳай, канали ма, темаи ма, темаи дигароро дар ҳам канали худаш эфир мекунад, худшон чун мекунад, баъд барем дар канали худшон, худшон гап занем, бародарҷон. Ман намехоҳам ки дар бораашон гап занам даже. Ба ҳамин хотир ана ҳаст. Браҷон, шинохтам. Мақсад ками дар камай блогери мо ки ҳақиқата гап занад, ками дар камай. Кадом блогери тоҷик имрӯз хес буромад, мақсад фактора гап зад. Кадом блогери тоҷик? Омин, омин, брат. Кадом блогери тоҷик биромад имрӯз ба гап зад? На, ту мара бугӯ. Кадомаш нами явна немихи агар ку чимота биҷиқ ку, ҳами тоҷико бегуноҳанд. Нем чимота биҷиқ, ҳами кор тоҷико бегуноҳ медонем хи. Неки кадом блогер мебироя гап мезана? Алейкум басалом. Кадом блогери тоҷик ба мисли ма ори душо кадак биромад гап зад? Ори баъзе ноҷавонмарди ҳаромиш ки ягон саг таваллуд шуда, ягон ҳайвон таваллуд шудагиай мебира бо мега ки ту дар хиди ким кадом давлати барои ҳам хагададру Россия мешни. Э субҳоналлоҳ, видеои маро бинем, дар любой ҷо, любой ҷода гап мезанам, любой ҷода. Иншоаллоҳ мия баъд чен як моҳ иншоаллоҳ зиёрати хонаи Аллоҳ дастем, зиёрата бикунем, иншоаллоҳ бирам дар ҳам дуруни Россия ҳам дар куҷо видео мекунам. Ҳам дуруни Россияда видео мекунам, мегӯм не правин. Факт нишон битин. Хорошо, ман ина суханатон қабул мекунам. Леки факт точно ҳамё чихе омадан, даромадан. Дар оҷа крокси камера ӯ қадар чия, чиба нишон наметен. Леки тоҷика номша сиёҳ кесен дар ҳама ҷо. Ду ча қапидем, се ча қапидем, фалон шид, иш соҳиби мошин, уш соҳиби дар квартира ҷо карда. Какая разница, дар хона ҷо карда, тереза ҷо карда, пулша гирифтага. Какая разница? Какая разница? Ҷамшед саломат мега. Ҷамшед ки боша Ҷамшед? Ҷамшед, Ҷамшед, Ҷамшед. Ҷамшед ки боша? Мақсад ҳақиқата ками дар камай, нанг номус дар ки ҳақиқата хичон буроян гап зананд. Боварам куненда. Вязники. Ҷамшед Вязники. Рости гап намешиносам. Дар дастар ки Ибраҷон, дар тарафи шумо ред ҳаста Самсунг бародар. Дар тарафи шумо он тараф ҳаста Ҳасан акаш. Ҷамшед, Ҷамшед. Дар Вязники рости фаромӯш кардам Ҷамшед ки боша? Бародар хита дагим дар Вязники. Тоҷик бесоҳиб монд. Чӣ ба узбекҳо намекард? Бале, бале, чӣ ба мардуми узбек айна намеқапанд? Барои ки мо ягон тамона мебурем гап намезанем. Ягон тамона мебурем гап намезанем. Ягон зод мо намебурем гап намезанем. Ай ҳуқуқи шаҳрвандии мо бояд гап занем. Ҳама буроя бояд гап зана. Дар ҳама ҷо ҳаст. Не, бародар мегӯяд дар он тарафи Старополос, Старополос ки ҷоя му тарафи чи ден, ём дар реда. Чӣ ба ягон блогери тоҷик нанг номус дар кораи Фаластина ним баробарша киштан, як аз соболезм накарден. Не ки беномусо рафтен дар ҳар рӯз соболезм кистен. Дар ҳама ҷо редай. Ҳар рӯз биромада соболезм, ҳар рӯз биромада ҳами охи киш чорта бадбахт мурд. Асада чандта бадбахт мурд. Якумаш, дуюмаш ки хичон накиштан, ягон одам ӯро накиштааст. Чор одам чихе дуромад, як дастра ҳамун полни, ҳамун торговый центр калона чор одам чихе алов мезана. Як бор ба ақл безни фикр кунен, майли хайна чор одам алов зад, дар ӯ як соати алов зад, чи ба як милиса наёмад, дар ӯ як соат ӯ Крокуситиро бояд маҳкам мекардан, полни биром ӯро биромадан, дигар намемонда, меқабиданшон. Барои чӣ? Оно аҷа биромадан типа 600 километр рафтан типа қариби граница Украина, бояд ӯ мегирифтан типа Украина мерафтиян. Баъд и ҳамаш я русиёҳгарӣ ай, русиёҳгарӣ. Мефаҳмед амира? Аки мега ки ту нав бедошт, э бадбахт. Охи ҳаму бедро, ҳаму шави ҳаму кор шуд, ҳаму шав ма видеоро сар кардагиам. Охи ту нав бедор шудӣ, па ту нав бедор шудӣ, и темаро гап застӣ. Ман чанд рӯз шуда прямой эфир мекунам. Ту нав бедор шудӣ, сайти мо омадӣ. Ту ну соболезно буда лайк мондӣ, соболезно буда лесидестӣ. Ман ҳар рӯз даҷа тамошо ки видео кардестам, гап застам ки бибурен гап занен. И барои мобили ман медонам барои уруси худи дурунша мега, и барои анами кори мобилизатсия ки бояд бигира, бар уруси худаш мега, дигар бегона не, уруси худаш мега ки ҳамин чизай. Не ки хай бисёре занг мезанад, ай тарҷу угрожать мекунанд. Не ки ана раҳмат ба ана ҳамун модаро, раҳмат ба ана ҳамун модаро, Аллоҳ шоҳиде ки раҳмат ба ана ҳамун модаро, ана ҳамун модарое ки дар ғарибӣ ҳастанд, занг мезананд, вақте ҳақиқата гап мезананд, мега бачаҷон мо мефаҳмем ҳақиқатао, не ки бачаи ёши мега хита эҳтиёт кун. Раҳмат ба падару модари ана ҳамун хе модаре ки мефаҳма. Донанд. Долбоёб медони яки дигар намехоҳӣ, ту долбоёб тие ки дар инҷа дур омадаи, ай гуспанд гуспанд навистести, хита ки ман гуспандам навистести, барое ки бидро як бор канал тамошо ки кадом рӯз ман видеора кардагим. Ман рӯзи якум. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, бо ҳам мегӯм, раҳмат ба падару модар, анами хел модарҳо, анами хел занҳое ки бовар ки баъди ҳамун наворам қариб чанд модар дар ватсапам навист, ки мақсад раҳмат гуфт, не ки гуфт: «Бачам, эҳтиёт, лучше наки хеле видео, ки ҳақиқата ҳама медонаву не ки нангу номус ранги худат надор. Ҳар як кас ки бура ҷавонмард бура гап зана, любой блогер, любой блогер наметавона гап зада. Ара қаҳрам мекунад, ки охи ҳеҷ катра аҳамият намета, яки ҳеҷ катра аҳамият охи не ма не ма я знаю, не я знаю, тием та аҳамиятам дода дуромадести, ине ма ту да интерес нишида мина дуромадӣ, фаҳмидӣ? Хе қаҳрат куна мешава, ин тариқ қаҳрат куна. Ами ту да интерес набошам, киҷо дуромадӣ? Ягана ина ами ту да интерес нест. Ман ҷо ки ман як сухан мекунам, чӣ корат мекунанд? Чаро Алло хитон ответ битенам тария ами хиср бача мара хитон ответ битен, хитон ответш битен. Не, чора испияш напартен, заблокировать накунен, ами хитон ответш битен. Субҳоналло, мегӯяд ки охе ту да ин киҷо омадӣ дуромадӣ, киҷо омадӣ дуромадӣ сайти ма, киҷо омадӣ? Вақти интерес нест, киҷо меои медрой? Субҳоналло, барое ки беномус ки миллата, миллати тоҷика дигар миллатҳо пас дадистане, ки ту беномус бо тоҷики хита пас дадистӣ, бо тоҷики хита ба ҷои поддержка аз миллат кунӣ, аз нангу номуси мусалмонӣ мумкини не. Ай киҷо? Барое ки баъзеҳо ку уже нангу номус ҳаму дар шаҳри ҳаму Калазардо рафтагием ку, ай ҳаму гӯшти хок хӯрдана, ай ҳаму чӣ хӯрдани ҳамура ку, уже ҳаму беномусӣ ҳамура гирифтагием. Ҷамшеда як ду шапалоқ задан задан ҳамин урусо Яндекс Таксида. Хай, худоро шукр, созай, молодец. Э, ака, аҳамият нате ягон каси, мо гап нест, шари Алло вай ку меган гу бар мардуми бенанг сухан ҳайфа. Ҳамин хел одам блогерда бенанг сухан ҳайфа. Юхи нигоҳ ка, ҳамин қадар сухан кард ку, бо наибран гап намезана, барое ки метарсанд, ки дар Россия куҷои кори фаъолият доранд, метарсанд, ки дар Россия ӯ қадар зиндагии хуб доранд, ай даст метиҳанд, депортшон мекунанд ё мебаранд, маҳкамшон мекунанд, барое ки Аллоҳ наметарсанд, ай зиндагиҳои хубшон метарсанд, ки дар ай бизнесу ай моли дунё метарсанд, ки ай моли дунё ай дастшон меравад. Эй субҳоналло, эй субҳоналло, эй бовар мекунед, ин видео маро по-любому подписчикотон роитон мекунанд, по-любому, по-любому подписчикот роӣ мекунанд. Ҳамун блогерро ҳамун роӣ кунед, ки ҳамун бенангу беномусто ки хапен. Сози хуби, алҳамдулилло. Ватанда не, бародарҷон, ватанда нестам, Арабистон даем, бародари азиз. Мақсад як чиайда, бародари азиз, айнаин блогери майдаш сакади то калонаш дар Россия ҳамаш бо мегӯм, ки айнами чизи моли дунё метарсанд, гап намезанад, ягонташ намебуря, гап намезанад, то что мақсад исбот куна, ки ҳамин чизоро не исбот не, чӣ хел бигӯм, требовать куна Россия ҳамира, ки факт, далел буро нишон биде, ки то что ҳамон одамо кардан. Бурда яча бури ҷангал задем, буро яча бури дар фалон ҷо задена, ӯ қадарча гӯша бридена, не ки дар теҷаи чи не, бираҷон, дар теҷаке нестам. Бар мардуми беватан, бенанг ватан ҳайф, бар одами бесавод сухан ҳайф. Гап нест. Духтарои Кавров салом мегӯянд. Гап нест, саломат бошанд. Апа, ҳама апаву хоҳаре, ки дар Кавров ҳастанд, ҳамаша салом бугӯ. Кавров шаҳри тишинае, не ки беҳад шаҳри тишинае. Номошона гир якта якта. Дар ватане не, бираҷон, дар ватан нестам, дар Арабистонам. Гуфтаам, дар Арабистон, дар Маккаем, дар Маккаи Мукаррама ҳастем, бародари азиз. Мақсад, бародарҷон, мегӯяд, ки номошо набигир. Охи, ӯ беномуса номша бигири, видео намекуна. Субҳоналло, мегӯяд, ки номша бигир, номша бигири, видео намекуна. Не ки иншааллоҳ пага видеошон меброя, ҳар якташа порчаҳошон оҷои монтаж кардагӣ мондагиам, ки тоҷикоро пас задагиам. Баъд ман сухани хима дар ахир мекунам. Аввал сухани вора мемонам, баъд ман сухани хима мекунам. Алейкат ба салом, алейкат ба салом. Ҳама блогерош ҳастай, ҳама. Ман хе номшо намегирам, видеошон мемонам, сухан мегӯм барои ҳама ин блогеро. Пусть любой ш ответ бита, кадомаш душок мекуна, кадомаш дила гурда мекуна, ответ немиқа, ответ бита ба ма, да, ответ ш медонам чӣ корш кунам. Дар ҳаққи мо ҳам дуогӯ бош. Иншалло, иншалло, иншалло. Дар ҳаққи Амир як дуо кун, родной, дар ҳаққи Амир як дуо. Амир кие, браҷон? Ҳаққи мо ҳам дуо кун, ҷони бародар. Иншалло, бародарҷон, иншалло. Чӣ бане, ҳаракат кунем дар ин даҳаи ид, кадоме ки қувват дошта бошен. Номери авиакасса чанде роӣ кун, браҷон? Номери авиакасса любой видеом да, бародарҷон, бидро, ҳастай: 977 514 32 33, 977 514 32 33. Дар WhatsApp бинед, ки, браҷон, занг назани ҳозир, ки дар чи номошона нагир, гап соҳибша меёба. Не, ма видеошона мемонам, худшон гап соҳибша не, ҳами худш мефаҳма. Брат, поездора ай ватан роӣ кунен, ҳама мераванд. Поездора, поезд ай ватан, браҷон, тарафи Волгоград мерава ку, да я ҳафта ду рейса ё се рейса. Ман ҳамрӯз рафта будам. Вязники, Амир Вязники. Хе, ки Амир Вязники, бародарҷон, ман медонам, кадоме ки одамо хитон дам доштагин. Бародарҷон Амир, дар ки ҷое бошӣ, Аллоҳи меҳрубони габон боша. Гап нешари, алло. Ина, бародарҷон, номро ма гуфтем, номро ман закрепить мекунам. Ина номро ман ҷамондагиам. Амир, бародарҷон, шояд тамошо кеста бошӣ. Агар ҳамо Амир бошӣ, агар ҳамо Амире ки ман мегӯм, агар ҳамо Амир бошӣ, аввали аввал як сухан мегӯм, Амир, ки Аллоҳ ҳидоятат куна. Ҳамиха сухан мегӯм, ки аввали аввал Аллоҳ ҳидоятат куна. Айсари ман худам саркардагӣ, Аллоҳ, агар лоиқи ҳидоят бошем, ҳидоятмон куна. Айсари худам саркардагӣ, бо баъзеош буга, ки то не, Аллоҳ аввал айсари худам саркардагӣ, Аллоҳ аввал ҳидоятмон кунаву баъдан барои хита гуфтанӣ ҳастам, ки агар ҳамун инсон бошӣ, ҳаққи мардума никогда нахӯ, никогда нахӯ, ки як рӯз не, як рӯз як рӯз мезана, меброя, баъд ӯ рӯз дерат мешава. Иншоалло, меҳрубон гардонад. Омин, омин, бираҷон, иншоалло, иншоалло, бародари азиз, иншоалло. Ҳамин ҳар якта, иншоалло, сидқан ҳаракат кунед, иншоалло, ба хости Аллоҳ дар хонаи Аллоҳ меоед, иншоалло. Ки мегуфт? Мо ҳам ранги шумо муҳоҷир будем, бародарҷон, мо ҳам ранги шумо муҳоҷир будем. Коля таҷик чӣ шид? Коля таҷик абрен, аямо одамои сборкардагиш пурсен, ки чӣ шид. Аҷтона қабул куна, морам расона макони муқаддас. Омин, омин. Аллоҳ тамоми бародарое ки подписчик ое ки ма ҳастен, Аллоҳ ҳаматона ба анами хонаи муқаддас насиб гардона. Тамоми подписчик ои бародарое ки ма ҳастен, Аллоҳ ҳаматона бирасона, ки ҳурмат мекунен, иззат мекунен. Марҳамат на, бародарои азиз, метонем биёен, иншоалло, ки дар ҳамин ҷа ҳастем. Бо мақсад як дуи раҳа медонем, бо нишонтон метем, зиёрат мекунем, бо ба сари баланд мезанем, мерем. Чи дар ғарибӣ боша, чи дар ватан, бо мезанем, мерем, чи аз ғарибӣ, чи аз ватан. Меган, дарахт ай ов бара мегира, одам ай дуо. Мо ҳама шумо бародарем. Бале, бародари азиз, бале, бале, бародари азиз, ҳар як инсон дуо и чизи беҳтарин дуо аст. Ба ҳамин хотир дар ҳаққи якдигар дуо кунед. Ҳар як намозе ки мехонед, дар ҳаққи якдигар дуо кунед, ки Худованд гӯ тамоми бародарои моро нигоҳ кунад. Кай меои Россия? Россия, рости гап, ба моҳои мая мерем, бародари азиз, насиб Худо хоста бошад, ба моҳои мая. Як хеле дига даиҷа местем, баъди идам мегзаронем, як чанд қайга даиҷа, иншааллоҳ, местем. Ана, чӣ ном дора, баъдан Россия мерем. Билет ҳозир чанд сум боша ҳаҷи умра? Билет ҳозир қиматай, браҷон, ҳозир мақсад ҳаҷи умра беҳад қиматай, дар моҳи Рамазон беҳад қиматай. Ҳозир ҳам гостиница и хориҷ худаш где-то 15 рӯзаш, ана ду рӯз даже қарибош не, ҷо ки автобусо мебаранд, 1200, 1300, 1500 доллар просто гостиница и холиш мешавад. Ҳозир беҳад қимат эҷада, бениҳоят қиматай гостиница ош. Мақсад, ана, чӣ ном дорам, нимрӯз як ҷора занг задем, барои як ду одам дар кор буд, 1300 доллар гуфташ, агар хато накунам, бо бехӯрду хӯрок, просто ҷои хоб, мисол диван, чи хоб, просто хоб, як квартира ки хоб, фақат всё. Ман, иншоаллоҳ, очаҷон, роҳӣ мекунам, иншоалло. Иншоалло, бародарҷон, дар ин WhatsApp ма бинавис. Иншоалло, компанияи хуб хуб қати ҳамкорӣ карданӣ ҳастем, иншоалло. Боз ана ҳам контракт, нуқта, имзо, печать ҳамаша монем. Иншоалло, ба дили пир ҳамата мегӯем, ки марҳамат, бародарои азиз, метавонем ба нами компания ба боварӣ, иншоалло. Бале, бале, нияти хуб худаш як давлате мегӯянд. Нияти хуб қади ҳаракат ки, Худованд худаш хубиро меёрад. Вақте даруни дил ҳама чиз сиёҳ бошад, конечно, бад. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, ҳама вақт, боз ҳам мегӯм, ҳама вақт, ҳама вақт, ҳама вақт дастгири як дигар бошем. Саломсозии ғарибиё дуо кунед, бикун, ака. Иншоалло, зайка, иншоалло, иншоалло. Чӣ бане? Алейкум басалом, алейкум басалом, Файзалӣ, бародари азиз, бародарои қанд. Ма ба ҳами шумо сухан кардисен, сухан, ма сухани шуморо қабул. Чӣ ба сухани ма қабул? Биҷиқ лайк, ҳаму як лайк, эй бача, биҷиқиш, 40, 50, 60 нафар меша. Бо ҳам хиз чанд қа бародарон қа зиёд мешем, суҳбат мекунем, як ним соата, як соата суҳбат мекунем, бо дальше паси кормон мешем. Ҳамун лайк ҳичи нест, просто биҷиқм лайк, поделиться куда ягон сайту, тамом. Ягон группҳо дошта бошӣ, биҷиқиш, бугу прямой эфир будроин, суҳбат кунем. Парвардигор мега: ният кардӣ, иншоалло, ба ният мерасона, иншоалло, иншоалло. Парвардигор, нияти хуб кун, ман иншоалло ба нияти хуб мерасонам тура. Мардуми муҳоҷир ватан рафтаистанд. Бале, бале, созяка, алҳамдулиллоҳ. Салом, ба пеш, нав навигарӣ. Ту ба пеш нагӯ, дига ягон вақти дига нагӯ. Ма тра дудари полный хеле икс задагим, полный хата задагим. Омин, дар ҳаққи мо дуогӯ бош, иншоалло, бираҷон, иншоалло, иншоалло. Ман як сухантон мегӯм, бародар Ҳасан қатимонай, бародари Ҳасанай, як читон мегӯм. Ҳамин савола бисёри бисёр савол метиҳанд, бисёр ҷой бирам савол метиҳанд, ки ҳамин савол бехад бисёр айда: ака, Ютуб чанд сум кор мекунӣ, ака, доходе чанд сумай, даромаде чанд сумай, мақсад, як моҳ чандқа кор мекунӣ? Ана, мисол, ай видео мекунӣ, видео чанд сум кор мекунӣ, ҳамин блогери систем. Хулоса, ҳамин хел саволо, ҳамин монанди ҳамин, мисол, сум нашоти пул чанд кор мекунӣ. Ма як читон мегӯм, бародарои азиз: агар Ютуб ҳози онами ҳози удалить шава, дигар парвое надорам. Аллоҳ шоҳиде, ки мақсад, Ютуб сабаб шуд, ки ман хонаи Аллоҳ омадам. Ютуб, мисоли гап, сабаб шид. Ҳар ясе Аллоҳ хост, Ютуб сабаб шид, мо хонаи Худо омадем. Мисоли гап, ҳар як чиз сабаб мешавад. Ҳар як бемор ё касале ки мешавад, ман сабаб мешавам. Мисоли гап, мерам, мепартом, тамоми бародаро, масалан, дастгирӣ мекунанд. Анамихел Ютубам имрӯз мо ҳамкорӣ, мисол, шояд дуои ягон модар буд, шояд дуои ягон бемор буд, шояд дуои ягон ягон инсони мазлуме буд, ки аз ҳама Худованд, дар назди Худованд дуои тез қабул мешавад, ки дуои мазлумон аста, ки дуои ятимон, камбағалон дар назди Аллоҳ қабул мешавад, ки шояд ягон дуои ана ҳамуно буд, ки дуюм бора Худованд моро ба хонаи худо насиб гардон. Шояд дуои ҳамун модарҳо буд, ҳамун бародарҳо буд, шояд. Баъди Рамазон, очаҷон, ман роҳӣ мекунам хонаи Худованд, иншоалло. Аллоҳи меҳрубон мара ба ӯ рӯзо. Омин, омин, иншоалло, бародарҷон. Чӣ бане, иншоалло, бародари азиз, ҳамин ҷа бошем. Агар баъди Рамазонам роҳӣ ки, иншоалло, модара бо наворд мекунам, роҳӣ мекунам, ки мегӯм: бародари азиз, на, модарҷон қати мо дар зиёратгоҳ ҳастай. Чӣ бане, бародарҷон, ҳамаш мешава, иншалло. Ҳар як чиз ҳаракат кунем. Баъди Рамазон як моҳи дига мондагия, як моҳи дига мондагия. Машааллоҳ, рост гуфти, ака. Барои ҳамин, бародарои азиз, ҳамин саволтонда ҷавоб гирифтем, ки а Ютуб чанд қад сум кор мекардам. Одамо ина, Эраҷ бародарҷон, чанд қад задесте, ки модара роҳӣ кунӣ, чанд қадар шид задести, модара роҳӣ кунӣ. Не ки, алҳамдулиллоҳ, алҳамдулиллоҳ, ки дуюм борай хонаи Худо мерам, миём. Алҳамдулиллоҳ, ки як капек як каса надодам. Ҳами Ютуб меган, ана реклама меган, компаниё биё, реклама ки, хонаи Аллоҳ мерай, миёй бепул. Просто мо даонҷа мерай, реклама мекунӣ, ки мақсад, подписчикот, бародарот биёянд, бираванд. Худованд ай шумо розӣ боша. Як чанд қа бародарое ки ай дунё гузаштан шуморо, бародарҷон, боз ҳам мегӯм, Эраҷ бародарҷон, ман ягон кор накардам. Бародари азиз, ҳаммас шумо сабабен. Ман ягон кор кардагӣ нестам. Ман, мақсад, бихезам, бирам ҳамун морг, бирам морг, пул мега, роҳӣ кардан пул мега. Не ки ман бирам, пул нест, чӣ хел роҳиш мекунам, бародари азиз? Ҳо, ман фақат метавонам гуфта ба дили пир, ки ман сабаб будам дар ҳамаи ҳамин кор. Чӣ марг, чӣ мурда буд, чӣ касале, чӣ бемор дар ғарибӣ буд, ман сабабам. Ма иҷа ба дили пир дар любой ҷо мегум. Не ки дар ягон ҷо нашиште то рӯза нагуфтам ки ма будам и қавм чиро, ма будам и қани, ма ягон вақт нахоҳам гуфт. Ҳар як чизе ки ҳаст, иншаалло ки ма худам фақат мегӯм ки сабаб тамом. Чанд сумай рафтан омадан. Бародарҷон, ҳозир қимате 1800 1700 доллар ҳами даҳада меои, ҳам қимате ӯзи ҳозир барои беҳад қимате. Барои гостиницаҳо қимате. Баъди иди Рамазон арзон мешавад бо иншоалло. Бо ҳамон 1200 доллар 15 рӯзаш, 14 рӯза, 15 рӯза мешаванд, бо 1300 доллар бо арзонтар мешавад. Ҳамин орзу зара дорум ки очаҷон ва падарҷон рӯй кунам, хонаи худо раҳи кунам, бал дунё рӯза. Иншалло бародарҷон, иншалло Эраҷон. Ё ки бародарҷон ки як чиз мегум бародари азиз ки чанд қа меҳнат кардагӣ, ман медонам ки барои ана ин чиз чанд қа меҳнат кардагӣ бародарҷон, ҳамин хел ҳастай, чанд қа меҳнат кардагӣ, падар модар чанд қа сум ҳар моҳ кам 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 кам. Не ки ҳаминам Аллоҳ ҳамин кам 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 сабаби кори моро дидагӣ, Аллоҳ дуои ягон модар дар ҳамин чиза сабаб карда гуфт мақсад хонаи Аллоҳ бирава. Барои ҳамин хотир бародарои азиз, ҳар як чиз, ҳар як кори хубе мекунед, ҳамин любой бародарои азиз, любой бародарҷон, дар ҳамин любой время дар карта дар ҳамин 1000 рубл, 2000, 3000, бисёр не, любой кори хайре мебинӣ, 50 рубл парто, 100 рубл, бисёр мо намегӯм ки ҳамин кори хайре дидӣ 1000 рубл бояд парто, 500 рубл бояд парто, не, 50 рубл парто, 100 рубл парто, 50 рубл худаш 7-8 сомон мешавад. Ҳамин чиз зара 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 ҷамъ мешавад бародарои азиз. Ба ҳамин хотир бародарои азиз ҳеҷ вақт чӣ накунед. Ай золотой корона 2 сол шид қарздорум метавонам рафта. Золотой корона сум гирифтагӣ бошӣ, сумат калон боша бародарҷон, наметавонӣ омада. Аэропортро просто намемонад ки биброй. Барои падарҷонум метиём иншоалло. Иншоалло. Алейкум салом, ҳамага созен. Алҳамдулиллоҳ хубем сорбон бародари азиз. Ман чизеро кунам аз барои Аллоҳ меҳрубон мепартом, акам ранги дига одамо намегум. Бале бираҷон, ҳар як чизе ҳаст, бо мегум ки любой зот дора. Ҳамин ку мегӯяд Худованд мегӯяд ки ту агар як додӣ дар ивазаш 10 мегирӣ, 10 додӣ 100 мегирӣ, 100 додӣ 1000 мегирӣ. Барои ҳамин бародари азиз боз ҳам мегум, дар хонаи Аллоҳ ҳастем. Ҳар чизе ки то имрӯза кардем, ҳар чизе то имрӯза кардем, ай кисамон кардем, мисоли гап хайр кардем, чӣ кардем, дар ютуб ягон майда баровардагиш нестам. Умуман чизе ки ҳаст мақсад кардем. Бо бисёр чизо ҳаст паси экран, мисоли гап як занак дар кӯча мемона, мисоли гап пули квартираш дар кор буд дар карантин ё ки баъди карантин, ё ки нами вақтҳо ягон занакҳои дар кӯча мемон 5000, 6-7000, ҳамин группа дорум, ё ки ай дасти худам биёям мегӯм апаҷои нама, ё ки ай группа мегӯм бародари азиз модар ҳамин хиштаге дар группа мепартом карташа чоп аст дар байни як ним соат 20 минут дар группаи ватсапам мегирем пула ҷамъ мекунам, модарда метиҳем, мегӯем модарҷои на пули квартира дар ҳаққи ғарибо дуо кун. Тамом бародари азиз. Ба ҳамин хотир бародари азиз, ана чӣ ном дора, ҳама вақт ҳар коре ки мекунем ба хотири Аллоҳ. 125 000 ай чӣ 125 000 бародарҷон нафаҳмидам. Майли акам, Аллоҳ меҳрубон нигаҳбонат боша. Мо хоб мерем. Аллоҳ аз шумо ҳам розӣ боша, ҳама вақт нигаҳбонтон. Аллоҳ ҳама вақт нигаҳбон боша бародари азиз. Барои ҳамин хотир бародарҷон, ҳар вақте ки ҳар як кори хайр мешавад бетараф набошед. Темболи дар ин моҳи муборак бетараф набошед. Ҳамин 50 рубл, 100 рубл, 200 рубл, 300 чанд қа ки қувват ба тавоноитон метонед, мақсад бародари азиз партоен. Ҳамин моҳ як моҳ дар 5 ё 6 сбори мепартоем мардум, мисоли гап 100 рубли 500 рубл мешавад, 10 та бошад 1000 рубл мепартои бародарҷон. Не ки ту фикр кун Аллоҳ чанд қадар ивази метиҳад туда. 10 сбора 100 рубли парто 1000 рубл мешавад дар як моҳ. Не ки Аллоҳ метиҳад. Қарзи золотой корона не бародарҷон, наметавонӣ баромада. Сум боша агар наметавонӣ бародарҷон баромада, наметавонӣ. Баромада наметавонӣ. Не ки 120 000 боша ва ту мисол ҳар моҳ спордеста бошӣ мешавад, не ки просрочный боша наметавонӣ баромада. Не ки дар рафти кор боша метавонӣ, 100% метавонӣ омада рафта. Ба ҳамин хотир мисол ягон чӣ ном дора, бисёреш мегзара 50 000, 40 000, 30 000, мисол ай Жуковский мегзара, бисёр ҷои аэропорти Тоҷикистон мегзара. Хай гӯша Аллоҳ медонад ки ку чӣ мешавад, чӣ намешавад. Баъдан, бародарои азиз, Аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша. Хеле эфира мекушем, хеле хеле шиштем. Чӣ ном дорам? Иншоалло, ки боз ҳам мегӯм, Аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша. Ягон хизмат боша, ин номрои мара инамҷа закреплённый ш кардаги, инамҷа экран мебуроям. Ягон хизмат боша, мода ягон чизе ки боша, дастам бия, иншааллоҳ, ба ҷону дил мекунем. Фақат ай шумо че, бародари азиз, ҳами ай шумо ягон чи, фақат дастгирӣ, як лайк, як комментарие, ки шумо мекунед, просто видеора топ да мерава. Бародарои хайрхоҳ ё ки кори хайр, ё ки дигари дигаре боша, мисол дигар мебинанд. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, аз шумо фақат чия? Як лайк мондан, комментарие навистан, сухани хуб, тамом. Ягон чиз дигар бо талаб накардем, ки мисоли гап дигаре дигар. Просто видеоро лайк кунед, поделиться кунед. Иншоалло, бародарои хайрхоҳ худш пайдо мешавад, хайрро мекунанд ба ҳар як ниёзманд, ҳар як чиз. Аллоҳ ёру мададгоратон бошад. Ҳар ки ҷое бошед, Худованд нигаҳбонатон бошад. Чӣ гуфтани он ҳастам, бародарои азиз? Фақат бо дуо бошед, тамом, бо дуо бошед. Чи апа ҳасти, апаи зайка, хеле рой кардӣ, хеле рой кардӣ. Аллоҳ нигаҳбонат боша. Гуфтаю чи, боз ҳам мегӯм, якҷоя бошед, як мушт бошед. Якҷоягӣ и Тоҷикистон ҳама вақт пеш мерава, марди мусалмон ҳама вақт сарбаланд мешавад, дар ҳама ҷо сармон баланд мешавад. Не ки анам хеле дасти якдигар на мушт ҳуй ҷои хитид мешавад. Вақти якҷояши, якҷоягида мешавад. Барои хотир Аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.